Varknen huş puşum rafte yapadilorum. İçiye kakşuray gülüş. Fasona. İra binen dıktaro. İna bin kaya. این турецкий мраморай иҷа ҳам шоҳонара бархитоши мондагӣ ҳам гулӯш Behad хушру. Dıktaro dar hakikat ham xuşruay. Bad barış ba iyi veya ziyada. İna kurpaça busa ana xeli kurpaça busa dıktaro. Bori kakay bazan kurpaça bize ba. İna maramat. Ягуш аксия кардагим агар одамое ки инстаграм скачаят мекунанд лайк мемонад мебиёд ҳамун чиз амада нишон метиҳад ин курпачаро ман ба 2200 сомон метиҳам Komplekça. Çıkına. Dıktaro apay dilorum guftaniyan ki kaseki dar sayt yapay dilorum xıçon pardoy şovuna da patpisatsa meknanu like memonan diyoyen. İxe beyakse çansmay? 2900 сомон. Ana didena vaqti ki шмо бараш оригинал Туркия бо ихел илтимос амин навурда доладжо мурду бута як гап гуфтани будам дар як навур дидам ки як одам пата кофтеста кофтеста ки ина пати мо намеғалтад мумкин амо одам Туркияра рафтагӣ нест ягон давлат рафтагӣ нест амин дар Тоҷикистон меравад харид мекунад мефурӯшад неки ҳамин хеле гапҳои ненужно ҳамин корҳои вай кардистанд ки мардума заблуждения кунанд як хеле мардум мебиёд инҷора мековад мегӯм чӣ гуфтестед мегӯм ҳамунҷода я занак ҳамин хеле вай кардистанд ин дуруст неста ин завода нигоҳ кунед ҳамин ман як чиза мехарам материали ман натонене гул дорад иноам нақш дорад мисол ҳам сабача дорад ҳам тухумгула didena tamashabino navin kora tamashabino gush kune Versace кати кардагӣ суроғашона мефаҳмонам то на гӯш кунед ҳамин бинои Корвон Сити якм мошина биёен подвалне якм мошина биёен ҷои апай дилорома шумо як бор хушругӣ ира дидесте ира номаш мрамори шоҳона мрамори шоҳона ин навая барои ки ин гулӯш бояд ки мешкуфае бовар кунед хонато накона мешкуфона ира бинен ишаишта хушро гул дар ҳақиқат ҳам бои багати фасонай баъд инаи тараф даям духтаро нигоҳ куненда гулои фасон бисёрай инҷода уже бе Versace дугонаҷон уже бе Versace бараш як шастай барак як шастай баъд ман мехели курпачаи қалони хушрӯ мешавада мақсад духтаро ина оригинал биёен ҷои апай дилором харидорӣ кунен духтаро бо касе подписчики апай дилорома комплекта 2200 сомон наметиҳанд туна ко ҳами ҷои апай дилорома бисёр мепурсену мековен намеёвен ина марамад ай бейрунуш машмода навур гирифта нишон метим инами бинои Корвон Сити диден духтаро манамҷа диден курпача ва парда навистагай зард кати якм мошинаи подвалда нестан тамошобино якм мошина даен ё бирей машмода нишонтим хулас инамҷа лесница мешава мерем якм мошина апай дилором ганда бурои фасон овардагай баъд чӣ хеле фаҳмидем боз ҳам скидкои грандиоз нишона сар метиҳад марама духтарон ҳатман пайгирӣ кунен инам курпора дидестен ҳами шоҳонаро дидестен ҳами чӣ новинкае дар корайтона аз ҷои апай дилором пайдо мекунем хулас дидена духтаро ина омадем диден якм мошина подвал не бори дигар такрор мекунем тона якм мошина хулас нигоҳ кунен духтаро инами рулона ҳамаш аз апай дилоромай анамин нуқтаи савдои апай дилоромай ина хири апай дилором ассалом бо омадем пеши шумо апай дилором қонавигари хушрӯ ва духтаро ҳами пардара мепурсиден ку ина диден апай дилором оварда буда гуфта будам тонаку ҳами чӣ новинкае меброя дар ҷои апай дилором якм шида шумо пайдо мекунед театралкара ҳо баъзи тренд шидагиай ку тренд шудаги неки театралка новинка неста и уже 100 сол пеш буд просто ки ҳамин Узбекистон ҳамин реклама мекунад нишон метиҳад одаморо ҳавас омадан мегирад ҳамоам кардем каседа дар кор шуд барама театралка номуш ина духтаро нигоҳ кунед апай дилором дора суроғашуна ина фаҳмондум апай дилором шумо подвал дар магазин шуде не аи амин вай савдогарои кӯчае ки вай аз ку посреднико нами дуруға подвал медуроранд дуруға боло медуроранд бачашу духтаро илтимос бовар накунен ман ҷои ман якм ҷояй
адрес айберу нишонтон додум духтаро илтимос дар Instagram скачать кунитун Instagramда апай дилоромда хичон даст подписаться кунен духтаро касе ки новинкои парда курпача ин чиза дар корайшуна марамат страничка апай дилором мондага ҳаму да дилором пардаи шоҳона ҳавай даст подписаться кунен тамошобино марҳамат кае ки новинка меброя дар страничкаи хичон якум шида меброя шумо метавонед ки ҳами гили тренд брендира сразу аз амҷа пайдо кунен дилором ҳами театралкояй ку ҳози ҳама гирифтестай ҳамира нархш чандай хохшруае ира бинен тамошобино и ҳар хелиш мешава бикунӣ чанд намуд мешава не дизайнаша метуни пардаоша метуни ки ҳархела куни туруша мехели яхел места метуни ки инҷа дар шолоша мисол жемчукати кунен метуни ки ҳамин зардша накунен мисол иловаги ҳамаш ана метунен ки рангоша худатон эваз кунен метунен айтани фея дигар чиз кашо кунен метунен ки ира санчадор не бесанчаоша бигирен инам ё кори дастия нападилором ҳамин кори дастия я хеле материал нестай ҳам ход тайёр мекунӣ ба чанд сум боша ин ай метрш ай 900 сум тайёр кати материалш инам хеле тайёр тамошобина дидена метрш ай 900 сум сар мешава 900 сум сар мешава то 1200 ҳастай барои ки мумкин жемчук мефурашона инҷаоша ороиш бити ба хотири авай бихтаро бо як хабари дига апай дилором ҳози скидкаи махсус барои подписчикош дора касе ки худи сайти апай дилором да вай пардаҳои шоҳона да подписаться мекунад тамошобино ма ҳамҷа сафтрида мондагим касе ҳами апай дилором да подписаться мекунад видеош дар лайк мемона вақте ки омаден харидорӣ кардан чизе ки харидорӣ мекунен ҳаму видеора бирорен апай дилором да нишон тиҳен аз нархи будагиш скидка мекунена ина марамат и скидка барои подписчикояй подписчико баъд то праздники мо 35-солагии Тоҷикистон то 9 вая сентябра вай мекунем баъд чӣ гуфтанем агар хоҳем ки шоҳона арзон шавад подписаться кунен духтаро дастгирии шумо кати ма ҳамин чиза моҳи сентябрда мумкин 150 сомон кунам барои шумо беҳтарин иқдом тамошобино мекунад дар ман лайк мемонад комментария наз менависад комментария хушрӯ менависад мумкин ки ятша туҳва кунем эҳа чӣ хел зур тамошобино дидена да бошад амон комплекта гуфтум вай мекунам туҳфа бисёр одам омад рости гапи ростша мегум бисёр одам омад вақте ки гуфтум навор мегирам отказ кардам иҷозат надодан не отказ кардам баъд дидам ки ва ё мухтоҷи курпачаам набудам баъд ҳамин як ҳафта пеш як занаку мардака дидам ҳардуш номиномдам ҳамин хел рада истодаги будам як мошин ман накард дилам вай шуда ким чӣ хеле шуд давидам ҳамин комплекта куравадам амуда туҳфа кардана беҳтарин иқдом тамошобино ки вай насам дили мухтоҷ будам беҳтарин кора одаме ки кардан ман сёнка намекунам вай намекунам уже ман машалло дағалтидам аростига вадолат лошон 3D яй да инҷа кружева кати кардагия аҳамияти качестваш зур сангчоша бинен чиқа шишаги тозая духтаро марамат беҳад борои хушрӯ қабул кардагия апай дилором оригиналай ҳамаш вардаги музей ашари хуанҷо туз амунҷа ба заводаш духтаро манахе пардао и качественный хушрӯ пардао 50 сум 60 сум 70 сум дидена нархоша тридеои фасонгулои хушрӯ нигоҳ кунед полни сангча дора ира сеткош намесӯзанд мақсад офтобда ҳеч намешава беҳад сифатош зурай нархша диден 50 сомон 60 сомон 70 сомон анам хеле ҳамира баъзеош яса чанд сум амаст леки апай дилором чӣ хеле медонед ҳама вақт скидка мекуна ҳама вақт барои муштариёш пешниҳодҳои зур дорад ира бинен чӣ хушрӯ нежния фасон астаткое ки материало мисол 3 метри монда 4 метри монда материалои ғафсора ёа мисол материалои ғафсора натонеора астатко мисол ки одамои ҳаста ки дарда надорад 20 сомони 30 сомони ҳисоб мекунам материале ки 60 сомон
20 сомон 30 сомон метраша ҳисоб мекунам. беҳтарин духтаро дидена касе ки мисол 3 метра мондагия 4 метра 2 метра мондагия ина материалои 60 20 сомон 30 сомон ина биёен аз метраш 20 сомон 30 сомон ҳамаи ки метр 60 буд мисол 20 сомон 30 сомон ҳисоб мекунанд биёен барои мисол даротон мегирен барои мисол хонаи кӯдакон мегирен мақсад варианти зурай чизе астатка дорем скидка мекунанд астаткошона тамошо бино ячи дига бозори корвон дай апай дилором бинои корвон сити якм ошона да подвал не якм ошона духтаро ман шуморо бо илтимос мекунам ки амин бозор мебиён номи маро нагирен неме бозор дилором шудае мардакош дилором шудааст ай тоба карам занако мебиён мега тоба карам мардакош мега ки ман бачаи дилором охай хеле накунен охе занако прямой пеши тило бозор биён рӯ ба рӯи тило бозор бинои корвон сити инами якм ошона подвал не якм ошона парда ва курпача навистагая курпача ва парда нависта ҳеҷ зарф кати навистагая ами якм ошона ҷои апай дилором аст телефон кунетон марамат нигоҳ кунед бора нав қабул кардагиян пачка пачка любой чи ҳастай духтаро аднатониам любой намудуш аст марамат и бархта бинен охи мегуфтагиё ки бори алманали дубай боша и блески ира бинен духтаро меги куртакния чихо хушрӯ духтаро хай блеска бинен аҷоибот глошам фасони бад буда япай дилором ира бинен чихо хушрӯча хушрӯ иё барошон як чилая ино як чила но як чила ина нигоҳ кунед духтаро барошон як чила глора дидестен ира бинен барои ид ҳама курпачаи хушрӯ биён интихоб кунен арзон кунем дастгирӣ кунем ая магазини калони дига кушон вообще арзон мекунам беҳтарин ҳатман ки дастгиритон мекунам духтаро вес борои ай ҳама пеши пеш дар тоҷикистон мешавад иншаллоҳ худо хоҳад иншаллоҳ тамошобино бовар кунен порсол як туру харида будам аяпай дилором бори мисол нав дуромадагишон имсол ҳамун тура нав гуфта навинка гуфта фурӯхта истиян лекин порсол ҳамун бора апай дилором доштаак дар ҳақиқат ҳам боре ки якм вай ҳамин навинка ки меброяд дар магазини апай дилором пайдо мекунед чи курпачаворӣ чи курпачаҳои фасон мисол чи пардаҳои хушрӯра ина марамат биён инора чанд сум скидка карден апай дилором инами ягу чилора инаи шоҳонора комплектш ай 2000 сар мешавад ягон ҷодаи хеле нар нест хенас 2000 шоҳона тамошобино аз 2000 сар мешава шоҳонае бовар мекунед 5000 мефурӯшанд 4000 мефурӯшанд шоҳонара 5000 мефурӯшанд ина тамошобино бинои корвон сити у занак дурӯғ мега неки у занак прямой туркия мерава апай дилором худаш мебиёра бора духтаро оптави ки дасти якмай ҳам қайки иҷозат нестай ма амҷада бисёриёра навор гирифта нишонтим чихе оптум мегиран аямҷа тамошобино марамат метонен биёен бо дили пур ина бинен интихоб кунен харидорӣ кунен ба дараҷааш борои хушрӯи ами сифати аълоро апай дилором дорад якта гуля намебиёрум пастана гул али шудеста пастаяна гул дизайно али шудеста ина бин худолаҷо дарақатон болоша биненда хушрӯая духтаро нигоҳ кунен чи қабо курпача да фасон бутова ира мешава парда кунен мешава курпача кунен комплект кунен духтаро любой намуд и ба ами вкуси хитонай бинои корвон сити якм ошона подвал не якм ошона ҷои апай дилором ай илтимос ҳеҷ када бовар накунед ман дар корвон ҳастам ино меган дар корвон нест ҳар рӯз апай дилором ҳамиҷада бовар накунед ман ҳамиҷада пак фаҳмидум апай дилором ай шумо гуфтум пурсам медонед чӣ меган меган ки курпачаҳое ки мисол арзонай пахтоошон безебай ай шумо чӣ хеле ай пахтоотон ябор намефаҳмонед адолаҷон медонӣ барои чӣ ин гапа меган барои ки амин мардуми мо ай бихудшонад мераванд аз ҷое ки гарантия нест харидорӣ мекунанд ваё меган ки ҳо пахтаи тоза яке дуруни инда дуромада наметонам пахтои шумо чӣ хеле ана чико кардаисту мози я хел курпачаора ана михели тошкендиу бурин ана михе кардистам эва ин навигари ку и курпача замон катия ана ку пахтара добния шуштанда тамошобино нигоҳ и саб сафеда е пахта ина ана ку наздик биёрем ина нигоҳ кунем пахтаи мо ришта надора пахалак надора ин волокнои тоза чизе ки айман мехарен
шоҳонаҳо ҳамаш гарантия дорад. Любой вақт биёед, ман 150% гарантия метиҳам ки чизи тоза. бо дили пурдухтаро ҳами ки чизи хушрӯ гирифтанӣ бошанд, нархошонам нархҳои беҳтарина япай дилорома. Бора хичон мебиранд дасти якума нигоҳ кунед, бори оригинал. Баъд нигоҳ кунед, ҳатто ку инами пашмакдоракҳо шайконе меёрам оригинал мемонанд. Ин хитоиам дорад, туркиям дорад. Ин хитои пашмако, ино Туркия. Ин чи намеша, на? Ичи намешаванд. Мақсад бозор дар нами хитоиро кардистам. Агар ҳамира ба хитои манами чизо кати бигирен, марҳамат 2200 сомон тем. Тамошобина дидена, агар ки ҳамхелиёша хитои гирен 2200 сомон. Агар турецки тозаша бигирен, нархиш дигая. Камака. Фарқ намекунад. 100 сомон, 150 сомон. Мо қимат фурӯш нестем. Духтаро хай нигоҳ кунед. Кардистем ки ами клиенту биёд харидорӣ кунад, хатогӣ накунад. Мебиёд уҷа дафреб мекунад. Фасонира дидестем, ҳами бори тренда ҳама вақт дар ҷоя пайда дорам меёбем. асоси гапа ман бугум, ин хеле кинем ай ҳама кори хуб. Мисол ай ҷое ки шумо харид мекунед, сантиметр кати чизотона чен кунед. Ай пеш ман чизе мехаред, сантиметр кати чен кунед. Баъд мефаҳмед, не ки бисёр одам ба хотире ки меган ин лӯла падарка мегиранд амун ҷаба вай мешад. Дига чӣ мешад? Аяму худаса ауҷа ки 20 сантиметр дуздӣ мешад, 20 сантиметр аҷа дуздӣ мешад. Ина лӯла тамошобино у падарка аяму ҳисоби курпачаҳои хитона. Ҳама падарка ай пули шумо духтаро. Фреб нафреб. Бинои Корвонсити якум ошёна, ҷоя пайдилором падвалне якум ошёна, курпача ва парда нависагай за ранги зард кати ба осонӣ пайдошон мекунед. Лоро раҳмати калон ин қадарам ачира фаҳмонден. Анак гузаштем ба қисми аксияҳои баҷоӣ. Шумо гуфтен аксияи баҷоӣ дорум. Я бурак бифаҳмонед. Аксияҳое ки мисол ки манами материалу биён унҷа балучи нишон дем. Манам инҷора мебахшам. Иҷа дая? Инам ё ҳамаш дукунаи апай дилоромай. Аҳа. Бепахта марҳамат аксия ҳозир мода 700 сом, 650 сомон. Неки ино оригинал. 650 сомон духтагӣ тайёр бепахта. Тайёр бепахта. Чи оригинал ак? Оригинал шай. Шамити. Тамошобино ино мисол намешина ҷои шиштагӣ, сафед намешава хушрӯвай. Нет, ино нағзан, ино сорти якумо. Ина духтаро дар кортон боша. Бодорен ягон аксия. Баъд ҷакардаора бепахта мана ҷакарда ки ягон чи надорад. Я чӣ мана махтуа. Инам 1200 сомон метиҳем. 1200 сомон духтагӣ. Айҳом ҳамқа цветои хушрӯ дора ҳозир нишонтон метам духтаро. Апай дилором ҷакарда уна ваяма митиранд ваяй нархай. Ина мия. Ина духтаро ҷакардара диден охи. Ина духтаро диден чӣ хушрӯ. Скидкаи калон рафтестай марамат. Дар мадонаҳо ҳамаш скидка мана ин материал омадагӣ. Шоколад дубайский гуфтагӣ будем дубайский шоколад. Ҳама рангош ҳаста духтаро биён ина 100 сомон. Ё 100 сомон ши метрша? Метраж кати бигиран баран худшон медузан проблема нест. 100 сомон шидагай шумо вишивкара диден, шумо блескира диден оригинал ай нигоҳ кунед намерава диден чихо хушрӯвай. На касе дар корай цветоша дидестен чихо хушрӯча. Нархиш 100 сомон. Гулои новинка бисёр дорем, акн ин наворда натонистем вай кардан. Неки дорем. Ҳама чиз аст. Духтаро хай диден. Бинои Корвонсити якум ошёна, падвална якум ошёна ҷоя пай дилоромай. Инами биёен ҳозир скидкаҳои зур рафтеста. Бо болишто дорам. Дута сетаги болиш дорам. Болишто як донаш 100 сом буд. 50 сомони метиҳам. Болиштои пахтадор? Да, пахтадор, ним кило пахтадора. Тамошобино. Ки як чилта дорем. Амура 50 сомони. Касе да дар кор марамат биё. Болишто 50 сомони духтаро донаш 100 сомон будай. Ҳозир камуш мондагай 50 сомони скидка. Марамат биёен апай дилором ганда скидкаи зур кардагай. Раҳмат мегӯем.